Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ тавсия медиҳад, ки ҳамаи модарон вобаста ба роҳ мондани синамаконӣ дастгирӣ карда шаванд. Ҳангоми гумони COVID-19 ё сирояти тасдиқшуда ин чораҳои беҳдоштӣ метавонанд дар ҳифзи кӯдак ёрӣ расонанд: шустани дастҳо пеш аз синамаконӣ, ҳангоми сулфа ё атса пӯшондани даҳонатон бо рӯймолча ва онро зуд партофтан, пок ва безарар кардани ҷойҳоеро, ки шумо мерасед, пӯшидани ниқоб, агар чунин имконият бошад. Агар шумо ниқоб надошта бошед, Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ ба ҳар сурат синамакониро тавсия медиҳад, зеро фоидаи бо он алоқаманд аз хатари эҳтимолӣ гузаронидани сироят зиёдтар мебошад.